То Даштиҷум роҳ аз тарафи рости дарёи Миноб мегузарад. Намунаи олии зебоиҳои кишварро маҳз дар ҳамин фосилаи роҳ метавон дид. Паррандаҳои нодир, иқлим ва олами набототи ин мавзеъро макони зист ихтиёр кардаанд. Саршумори онҳо бо роҳи парвариши хонагӣ ҳам зиёд карда мешавад. Як миқдор кабҳои ядириро дар шароити хонагӣ ҷамъ овардем. Дар ин ҷо як чанд кабги нарина ва модина сарҷамъ карда шудааст. Дар шароити хонагӣ мо таҷриба гузаронда истодаем, ки инҳо афзоиш меёбанд ё не. Кабкпарварӣ дар шароити хона меҳнат ва нозукии хос дорад. Мо ҳамаи шароите ки дар ядир, дар саҳро кабгҳо зиндагӣ мекунанд, мо муҳайё кардем. Барои инҳо рег, хок ва хӯрокашон гандум, алафи сабз, об ҳама вақт муҳайё карда шудааст. 3 вақт дода мешавад. Дар Даштиҷум пирони рӯзгордида нигоҳдоранда ва посдорандаи ҳунарҳои мардумианд. Соми Саидов ин пирамарди зиндадил оҳангарӣ мекунад. Ӯ ҳанӯз ҳам бардаму боқуввату солим аст. Аз зарби болғаи кориаш оҳан тағйири шакл мекунад. Ҳар ки дар ин кор ба ӯ ёрӣ мерасонад, ӯ ҳам бо мушоҳида оҳангарӣ меомӯзад. Барои ҳамин шида ҳамин фарзандоро ман таъкид мекунам, ки бачам ҳунар биомӯзем. Ҳунар ай мулки падарда биай. Об неъмати фаровони ин диёр аст ва он чархаи осиёби обии бобои Сомиро ба гардиш медарорад. Гандум зери ин санги бузург ба орд табдил меёбад. Орде ки дар чунин навъи осиёб ба вуҷуд омадааст, хушсифат аст ва барои пухтани нону фатир пешниҳод мешавад. Ана оши брида мекунӣ, кадом намуде мекунӣ, ин орди мувофиқиам ва ҳал карданашам осон аст. Соми Саидов рӯз то бегоҳ саргарми кор аст. Барои аспҳои савории деҳоти атроф ҳам ӯ асбобу афзор омода мекунад. Лаҷу медузем, қуш медузем, чиргин медузем, ҷалқ медузем, ана дуси ҳайл мекунем, хоб бачаҷон мо тавақ метрошем, хоб ина осиёб мекунем, сабад мебофем. Дар рӯстоҳои Даштиҷум ҳама бо ҳам дӯстона ва самимӣ зиндагӣ мекунанд. Ин мавзеъ аз гелос ва тут бой аст. Агар баҳор салқинтар биёяд, гунҷишкони мавсимӣ ба меваҳои ин дарахтон ҳуҷум мекунанд. Одамон бо роҳу воситаҳои гуногун онҳоро аз дарахтон меронанд ва худ ҳосилғундорӣ мекунанд. Шуғли асосии сокинон кишоварзӣ, аз ҷумла боғдорӣ ва чорводорист. Одатан дар рӯзҳои охири фасли баҳор борон зиёд меборад. Ин навъ боришот оби дарёро бештар мекунад. Чун дарё сероб гашт, садои он низ дуртар меравад. Баъд аз борон, вақте абрҳо дар ҳоли парокандагианд, нурҳои офтоб дар фазои ин сарзамин тиру камони рангоранг меофаранд. Сокинони таҳҷоӣ ҳар сол то 20 маротиба чунин манзараро мушоҳида мекунанд. Чун сухан аз боби зебоиҳои табиат равад, одамони ин ҷо зиндагикунанда бо ҳарорат дар бораи кӯҳҳо ҳарф мезананд. Кӯҳбароӣ либосҳои махсус талаб мекунад. То расидан ба кӯҳ шаршараҳои зебо ба чашм мерасанд. Сангоб барои баромадан ба кӯҳ роҳи наздик ва мусоид дониста мешавад. Ҳаракат дар сангоб мушкил аст. Агар дар пой муза надошта бошӣ, азоб дучанд мегардад. Ҳамчунин дар кӯҳсорони Даштиҷум, ки алаф хело баланд мерӯяд, бо муза худро ба роҳату бехатар ҳис мекунӣ. Ана ин дуввумин шаршараест, ки мо бо он вомехӯрем. Ин шаршара аз дили кӯҳ шорида, обаш ширину шифобахш аст. Ҳайвоноти ваҳшӣ дар фосилаи 5-10 километр дур аз макони зисти одамон зиндагӣ мекунанд. Одатан рӯзона дар ин кӯҳҳо бо дарандагон рӯбарӯ намешавӣ. Бо ин вуҷуд дар ин сафар ҷангалбонҳо, ки шикорчиёни ботаҷрибаанд, моро ҳамраҳӣ мекунанд. Чун онҳо дар даст яроқ доранд, бо онҳо худро бехатар ҳис мекунӣ. Дар табиат ё дар ҷангалаш хук, хурс, меш, ҷайра, рӯба, гург, шағол, ана кав, кафтар, овушда моҳӣ, ҳамин дайрои мебинӣ, ҳамин дайрода чанде ки моҳӣ бигирӣ ҳаста, чанде бигирӣ. Дар кӯҳу камарҳои Даштиҷум бузҳои кӯҳӣ, бахусус архарҳо зиндагӣ мекунанд. Наринаи он баъд аз ҳафтсолагӣ хело зираку доно мешавад ва барои бехатарии худ танҳогардиро ихтиёр мекунад. Ана ин нарбузи пир якшоха аст. Эҳтимол як шохи дигарашро дар кадом як муҳорибаи танбатан бо ҳамтои худ гум кардааст. Ӯ аллакай аз ҳузури мо дар наздикиҳояш пай бурд ва роҳи гурезро пеш мегирад. Шамол бӯи инсонро ба машоми бузҳо мерасонад ва онҳо дарҳол дуртар мегурезанд. Бинобар ин аз наздик дидан ва ё наворбардорӣ намудани онҳо душвор аст. Шикорчиён бояд дар муқобили самти ҳаракати шамол роҳ раванд то ба ҳадафашон бирасанд. Аммо ин нав бузҳо ба китоби сурх ворид шудаанд ва шикори онҳо қатъиян манъ асту ҷавобгарӣ дорад. Танҳо дар сурати зиёд шудани саршуморашон бо пардохти маблағи муайян шикори онҳо иҷозат дода мешавад ва нархи як тои он дар бозори ҷаҳонӣ 10 000 доллар муайян шудааст. Минтақаҳои наздиккӯҳӣ ва миёнакӯҳии Даштиҷум чарогоҳи ҳайвоноти алафхӯри хонагӣ ва ваҳшӣ мебошанд. Дар қуллаҳои кӯҳҳо бошад, ҷангалзор тунук мешавад ва наботот аз сабзиш боз мемонад. Сералафӣ дар домони кӯҳҳо ба мушоҳида мерасад. Дар ин баландиҳо рӯи кӯҳ истодану ба чор тараф нигаристан ва парвози бидуни болафшонии уқобонро тамошо кардан як зебоиест, ки на дар хоб, балки дар бедорӣ мебинӣ. Якдам нишастан дар чунин муҳит осоиши ҷон аст. Кӯҳҳои сарбаафлоки Даштиҷум қароргоҳи абрҳоянд. Табиат ва гулҳои рангоранги он то ҳадде тасхиркунанда аст, ки гӯй дар хобам ё афсонае шунида истодаам. Мо дар баландии кӯҳҳо қарор дорем. Дар ин ҷоҳо зебоиҳои берун аз ҳадди тасаввурро метавон дид. Чаҳчаҳи булбулон ва дигар паррандаҳои хушхон чун мусиқии рӯҳнавоз, таскинбахшанда ба гӯш мерасад. Дар ин ҳолат чӣ кардан дар кор? Ина як ҷойда пешниҳод кардан дар кор, ки имрӯз ами табиати мораву ами ватани мора як ке мардум бинаву ҷаҳон бина, ки ақлан дар Даштиҷум ами хел ҷо буда. Даштиҷум аз ҷангал бой аст. Даҳҳо навъ дарахтони хурду бузурге, ки дар ин мавзеъ мерӯянд, барои инсон дар ҳар маврид лозиму манфиатоваранд. Тиёқ аз дарахти ирғай гирифта мешавад барои подабонҳо, барои ҳай мусафедо, ҳамин чиза истифода мебаранд. Ина тарзи тайёр карданаша нишон медиҳем. Ҳамтуште кам-кам ки насӯза. Барои чӣ дар оташ тайёр мекунем? Ира барое ки бисӯза, пӯстша мегирем, баъд худаш ранги чивори сирхи қой даве меяда. Аида дарахти бақват дига неста дар ҳами территорияи мо. Ҳами чиза барои дистаи тавар, барои дистаи теша, барои мисол ина тиёқи чӯй говара мекунанш, ине ки айсинҷи тура тайёр мекунанд чӯй говарара. И барои нами тиёқ, дистаи тавар, дистаи теша, нами чизо истифодаш мекунанд. Ҳама хел мулоим мешава, баъд ростш мекунӣ, худаш автоматӣ ине як тарзи пӯст карданаш ина ҳама хел бо даст. Баъд аз сӯзондан асочӯбҳо омода шуда ба худ ранги сурхи ҷигариро гирифтанд. Муҳимтар аз ҳама ин асочӯбҳо сатҳашон ҳамвор буда, хело тобоваранд. Видоъ бо зебоиҳое, ки дар табиати рӯёии Даштиҷум зуҳур кардааст, сахт мушкил аст. Умеди дубора дидани ин зебоиҳо ягона таскинест, ки ба ту иҷоза медиҳад, то ба ин табиат хайр гӯӣ.